ассалому алайкум бинандагони муҳтарам. Ин нашри навбатии барномаи 5 саволи варзишии канали Гол ТЖ мебошад. Ҳозир мо дар яке аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе қарор дорем. Меравем, мепурсем ва мефаҳмем ки одамон чӣ гуна ба саволҳои мо ҷавоб медиҳанд. Моро тамошо кунед, лайк монед, подписатсия кунед ва колокольчикро зер кунед. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Мунис. Хоб Мунис. Ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам, оиди варзиш мебошад. Агар ба саволи ман ҷавоби дуруст диҳед, 10 сомонӣ бурд мекунед. Розӣ ҳастед? Рискнем. Оё дар бозии хоккей бо ролик бозӣ мекунанд? Не. Бозӣ намекунам. Боварӣ доред? 100%. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. Ролик? Дар як намуди хоккей бо ролик бозӣ мекунанд. Правда. Дуруст. Метавонед тариқи интернет фаҳмед. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Ман Фирдавс. Варзишгарони ҷавонро дар варзиш чӣ меноманд? Айсар нафаҳмидам. Варзишгарони ҷавонро дар варзиш чӣ меноманд? Варзишгарони ҷаҳонро. Ҷавон. Ҷавонро. Лёгкий аст. Это лёгкий. Намедонед? Не. Варзишгарони ҷавонро дар варзиш юниорҳо меноманд. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Ман Сафару Берӯз. Дар як дастаи футбол чанд бозингар вуҷуд дорад? 11. Да. Хоб, ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунем, шумо 10 сомонӣ бурд кардед. Бозиро давом медиҳед? Ҳозир давом метавонам, бой метавонам? Агар бой тиҳед ҳам дар дуюм савол ҷавоби дуруст надиҳед, 10 сомонатон намесӯзад. Кунем ё не? Давай бия. Меравем дуюм савол. Калимаи булит чӣ маъно дорад? Булит? Булит. Булит футболист. Не. Гулит или булит? Булит. Покажи им, как пишется. Булит. Это Л. По-английски ё по-русӣ? Ҳамо англисияи русияе ки ҳам як калима нависта мешавад. Секунд. Вақти шумо рафтеста. Дар варзиш калимаи булит чӣ маъно дорад? ҷавоби шумо. Говкушӣ? Дар варзиш и говдушӣ неста ака. Говкушӣ ҳам варзиш неста. Калимаи булит дар хоккей штрафной бросок мебошад. Мутаассифона ҷавоби дуруст надодед, вале 10 сомони шумо насӯхт. Марҳамат, 10 сомони шумо. Ташаккур барои иштирок. Салому алайкум. Салому алайкум. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Ман Қисмат. оё бозии баскетбол бо ниши анҷом меёбад? Бале. ин ҷавоби шумост? Бале, бале. ҷавоби шумо нодуруст мебошад. дар бозии баскетбол бо ничия тамом намешавад. Ташаккур. Ба шумо муваффақият. ассалому алайкум. Ва алайкум салом. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Ман Муҳриддин. аз ҳама футболбози беҳтарини Англия кист? Ай ҳама футболбози. Як галай. ай ҳама беҳтарин, машҳуртарин, ай Англия. Ай ҳам Бекхэм ҳама машҳуртарин. Бекхэм? боварӣ доред? О. хоб, ҷавоби шумо дуруст мебошад. шумо 10 сомонӣ бурд кардед. табрик мекунем. бозиро давом медиҳед? О. бозии дастхобкунак чӣ ном дорад дар варзиш? Ба забони тоҷикӣ? Не, дар варзиш умуман бо чӣ ном машҳур аст? дар ҷаҳон ҳамин варзиш аст дастхобкунак. мо тоҷикӣ дастхобкунак мегемш. Не ки дар варзиш дигар ном дорад. Аниқ намедонам. намедонед? Не. хоб, мутаассифона ҷавоби дуруст надодед. ҷавоби дуруст арм рестлинг мебошад. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур барои иштирок. ассалому алайкум. Салому алайкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро маърифӣ кунед. Ман Фарух мебошам. Акмал. шиори бозиҳои олимпӣ чист? Бистрей, сильней, чем бо забони тоҷикӣ тарҷумааш кунед. зудтар, Тезтар. бистрей, сильней. Ва чиз дигар дар ин нест. не яктай дигар. Намедонам. намедонед?
Я та дигар. Ягон чӣ буд? Як та дигарш монда гап кардем. Быстрее, сильнее. Дяши байнест. Быстрее, сильнее, выше мебошад. Вале аз бас ки шумо дутои онро гуфтед ва сеюмашро қариб меёфтед, шумо ҷавоби шумо ҳамчун ҷавоби дуруст қабул мешавад. Табрик мекунем, 10 сомонӣ бурд кардед. Раҳмат. Бозиро давом медиҳед? Бале. Меравем дуюм савол. Кадом шоири рус ба бокс шуғл варзида дигаронро низ ёд медод? Шоири рус. Шоири машҳури рус ба бокс шуғл меварзид ва дигаронро низ ёд медод. Машҳури рус. Онро бисёри одамон мешиносанд ва ҳатто дар мактабҳо низ меомӯзанд эҷодиёташро. Мактаб хондагин? Ва намедонен ягон шоири руса? Номи уна буд. Ягон шоири руса медонен ки машҳура ба фикри шумо? Ягон чира? Ягон шоири русе ки ба фикри шумо машҳур аст? Хай, Пушкин. Оаста. Лермонтов. Вот як попробовать кнена пеш ход. Пушкин. Шоири рус Пушкин. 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 Пушкин? Бале. ҷавоби шумо дуруст мебошад. Бале, Пушкин ба бокс шуғл меварзид ва дигаронро низ бокс ёд медод. Табрик мекунем, 30 сомонӣ бурд кардед. Бозиро давом медиҳед? Давом медиҳед. Бале. Дар кадом намуди варзиш тахтаро ҳамчун ашёи варзишӣ истифода мебаранд? Тахтаро? ҳамчун ашёи варзишӣ. Дар гимнастика ҳаст, хеле тахтаро хеле чӣ мекунанд, мепаранд дар болои тахта хеле. Гимнастика чӣ ҳам хеле? ҷавоби шумо? Лёгкая атлетикада ҳастан хеле чиза, ман медонам. Хай бо ашёи ягон чӣ буд? Охмад ад номаде сай. Каратера мезанӣ, ку тахтара мешканӣ. ҷавоби шумо? Карате дар тахтара мешканӣ, карате. ҷавоби шумо нодуруст мебошад. Ҷавоби дуруст гимнастикаи варзишӣ мебошад. Ман вақте ки пурсидам, санҷидам, онҳо дар ҷавобашон шубҳа бурданд. Мутаассифона 30 сомони шумо месӯзад. Вале ташаккур ки иштирок кардед, фаъол будед. Раҳмат. ин буд барномаи 5 саволи варзишӣ имрӯзаи мо. Агар моро дастгирӣ кардан хоҳед, пас ба ссилкаи зери видео буда дароед, регистратсия кунед ва бурд намоед. Бо мо бошед.